салом мухлисони ҳамешагии канали Барса ТG бармегардем бо маълумоту хабарҳои нави худ. Биёед чӣ ҳодисоте ки дар гузашта рух дод фаромӯш кунему диққат диҳем ба бозии имрӯзаи дастаи Каталонӣ ки бисёрам муҳим ва муқобили рақиби бисёрам қавӣ дар нақша аст. Эл Классико дар давраи нимниҳоии ҷоми Испания. Барои хави ва бозингарон ин бозӣ мушкил мешавад. Назар ба рақибон, мушкилоти кадрӣ, суханони сармураббии даста хави ва дигар маълумотҳои заруриро мо ба шумо ҳатман қайд хоҳем кард. Дӯстон, ба мо пули шумо лозим нест. Танҳо як лайкака зер ин навор гузоред ва обуна шавед, тамом. Мо аз шумо розӣ ҳастем. Агар аллакай карда бошед, пас оғоз мекунем. имшаб соати 1 бо вақти душанбе ду дастаи қавии испанӣ дар доираи бозиҳои ҷоми Испания дар даври полуфинал ба ҳам меоянд. Мухлиси кадом дастаи футболие набошад, ҳатман дилатон мекашад ки ин дидорро тамошо кунед. Барои боз ҳам шавқувартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ даста то $10, яъне 100 сомонӣ нотарсида ставка кунед ва дар ҳолати сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ҳамчунин агар дар вақти регистрация дар ҷои промокод TG Barsa ворид кунед, ба шумо ҳамчун бонус дар ҳисобатон $100 мегузарад. Силкаи бозӣ дар комментария. хуб, ҳар ду даста дар Ла Лигаи Испания бозии якхела гузаронида истодаанд. Дар даври сипаришудаи чемпионат мадридиҳо мусовиро ба қайд гирифтанду каталониҳо бошанд ҳатто як ҳолам ба даст оварда натавонистанд. Айни ҳол Барса дар ҷадвали чемпионат дар мавқеи якум қарор дорад ва аз Реал Мадрид 7 имтиёз онҳоро ҷудо мекунад. ба Барса мушкилоти кадрӣ проблемаи асосӣ шудааст. ҳайат дар мавқеъҳои муҳим, яъне дар нимҳимоя ва дар ҳамла бисёрам заиф бозӣ карда истодааст. ҳайати пуррае ки барои бозии имрӯза пешниҳод шудааст чунин аст, вале чӣ хеле мебинед бозингароне ки ҳамеша дар ғалабаҳои даста саҳмгузор буданд, бо сабаби ҷароҳат имрӯз кӯмаке кардан наметавонанд, яъне Педри дар нимҳимоя, Дембеле ва Левандовски дар ҳамла. албатта ин чиз нигаронкунанда аст ва рақиб ба нуқтаҳои заифи Барса ҳатман зарба хоҳад зад. Барои Фати ва Торрес бозии мазкур бори дигар шонси дурахш карданро медиҳад, вале сарамон сафед шуду чандин баҳор омаду ҳеҷ не ки ин бачаи рақами 10 дошта ва Торреси воҳима дастаро аз ҳолатҳои вазнин бароварда натавонистанд. оғои хави дар пресс-конференсия пеш аз бозӣ иштирок карда масъалаҳои гуногунро барои рӯзноманигорон шарҳ дод ва биёед якҷо ба он таваҷҷӯҳ мекунем. мо бо Реал чун ҳарвақта бозӣ хоҳем кард. Ин даста рақиби сахте барои мо аст. Дар Ла Лига онҳо моро шикаст доданду мо дар Суперҷом дастболо шудем. Фикр мекунам тақдири полуфинал дар Камп Nou ҳал мешавад, вале ба ҳар ҳол мо барои ғалаба кардан мебароем. Ин фурсати тиллоӣ баъри баромадан ба финал мешавад. ду бозии охири мо дар бозии имрӯза ягон алоқае надорад, зеро мо дар ҷоми Испания хуб бозӣ дорем. бояд фазои даставӣ тағйир дода шавад ва ин фурсати беҳтарин барояш аст. оиди хатти ҳамла ва Фати Торрес гуфтаниам ки Фати ба тамринҳои даставӣ ҳамроҳ шуд. ӯ ҷароҳати кӯчак дошт ва омода шуданаш хабари беҳтарин шуд. ман дар симои ӯ хушҳолӣ ва тайёрии олиеро мебинам. ӯ бояд бозингари калидӣ гардад. омадани Торресро ба Барса шахсан ман тарафдорӣ карда будам. муқобили Кадис ӯ бозии зебо нишон дод. мо барояш имконият медиҳем. Торрес муҳим аст ва бояд ки бошад. ӯ қудрати тағйир додани бозиро дорад ва мо ба ин чиз шубҳа надорем. дар ҳақиқат ду бозии охири даста хело дили мухлисонро ғамгин кард. дар пеш бозии аз финалам муҳим истодааст ва айни ҳол дар чӣ ҳолат қарор доштани даста барои ҳамагон муҳим арзёбӣ мешавад. агар ба ду бозии охири даста нигарем, мо дар беморхона қарор дорем, вале бояд нигоҳ кунем ки мо дар кадом мавқеъ қарор дорем. мо дар ҷои аввали чемпионатем ва як қадам то финал монда бозӣ хоҳем кард. даста рушди худро идома медиҳад. дар пеш рақобат барои ба даст овардани ҷом аст. бозиҳо дар пешанд ва мо бояд ба худ оем. ду бозии охирро гуфта шиштан ба фоидаи кор намешавад. агар мо дар бозии охир Алмерияро шикаст медодем, дар Ла Лига натиҷаи беҳтаринро нишон медодем, вале касе оиди ин чиз намегуфт. нокомиҳоро дар рақиб монда бояд ба пеш ҳаракат кунем. хайр, аз ноумедиҳо басо умед аст. поёни шаби сиёҳ сафед аст. не, сафед гуфта ранги футболкаи Реал Мадридро дар назар надорему ба пирӯзии дастаи Барселона умед мебандем. як бор ки ба Барса мухлисӣ кардӣ, то охир мухлисаш мемонӣ. ба ҳамин хотир мушкилӣ ҳам омад, мо аз Барса мегӯему, ғалаба ҳам омад аз Барса. якҷо бозии имрӯзаро тамошо карда боз дар канали Барса TG во мехӯрем. ба Барселона муваффақият ва ба шумо мухлисони азиз тансияти орзумандем. бошед ки бошем.